татбиқи барномаҳои давлатӣ беҳтар гардонидани зоти чорво додани имтиёз ба соҳибкоронӣ дар ин самт фаъолияткунанда имкон дод ки истеҳсоли шир давоми чанд соли охир дар ҷумҳурӣ афзоиш ёбад. агар соли 2017 истеҳсоли шир дар мамлакат 799,899,7 тоннаро ташкил дода бошад, ин нишондиҳанда дар соли 2018 ба 825,244,7 тонна баробар гардидааст ки афзоиши он 25,345 тоннаро ташкил медиҳад. истеҳсоли шир агар як тарафи масъала бошад, коркарди он масъалаи муҳимтар арзёбӣ мегардад, зеро истеҳсоли маҳсулот аз шир барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии давлат таъмини амнияти озуқаворӣ нақши муҳим дорад. бо назардошти ин дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ коркарди ашёи хом дар соҳаи кишоварзӣ махсус таъкид гардид. мавриди зикр аст ки дар афзоиши ҳаҷми истеҳсоли шир ҳиссаи бахши хусусӣ назаррас мебошад. аз ин хотир воридоти зоти сермаҳсули чорво ва бо ин роҳ афзун кардани ҳаҷми истеҳсоли шир дар мадди аввали фаъолияти корхонаҳои мавҷудбуда гузошта шудааст. дар иртибот ба раванди иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ширӣ босифат ва бехатар ки саломатии аҳолӣ ба он алоқаманд мебошад, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири Душанбе фаъолияти ду хоҷагии инноватсиониро дар ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон ва ноҳияи Рудакӣ аз соли 2014 инҷониб ба роҳ мондааст. ана ҳаминои дидосият ғуноҷин гӯем. Ино ғуноҷинан, алка бордор шудагӣ аксариятшон дар 14 моҳагӣ мегӯем ки 350 килограмм вазн мегирад ва мо инои ҳамаша ба таври суннӣ бордор мекунем. ин аллакай дар шароити Тоҷикистон вақте ки чорвоя мебиёреду ҳамин хел натиҷаҳо метиҳад, ин аллакай натиҷаи хуб. гуфтам мумкин аст ки натиҷаҳо дар хоҷагӣ хубанд. дуюм чизе ки асосан мавқеи асосия бозӣ мекунад, ин мо гуфтем ки буқои истеҳсолӣ барои хушзод кардани чорво мавқеи асосия буқои истеҳсолӣ бозӣ мекунад. манен асосан буқаи сименталӣ аз ҳамин буқа истифода кардаги ино. бинед буқа қариб 1.5 тонна вазн дорад. ҳарчи қадар буқа вазни зиёд дошта бошад, ҳамон қатар хусусиятҳои анон потенсиали генетикаша наслаша метиҳад. ин аллакай соҳаи зоотехника ба як муваффақият. як муваффақият ки ман худам ҳамчун мутахассис фикр мекардам ки вақт аз оне ки симентала овардан дар шароит бештар ин мутобиқшавия гузарад. ман фикр карда будам ки ҳозир мебинем ино ба ниё мекунем як чорвои ноҳинҷора ба чашми худ мебинем, лекин ин хел нест. ҳама чорво хушор, ҳама чорво тоза. ин аз он гувоҳӣ метиҳад ки чорво мутобиқ шудааст. ба шароит мутобиқ шуданам ба ино шароит муҳайё кардан кор. ҳамин роз хоҷагӣ тавонистааст ки анамо имкониятҳои истифода барад то ки ино тезтар ба шароит мутобиқ шаванд. зотҳои Голштейн, Симентал ва Момблият аз давлатҳои Олмон ва Фаронса харидорӣ гардида то имрӯз маҳсулнокии худро нигоҳ медоранд. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки чорво ба иқлими Тоҷикистон мутобиқ шуда истодааст. ба вуҷуд овардани зотҳои нав такмили сифатҳои ирсии чорво ва бо ин роҳ таъмини рушди воқеии соҳаи истеҳсоли барзиёди ширро низ фароҳам овардааст. дар асоси барномаи маҷмӯавии соҳаи чорводорӣ ки соли 2018 қабул гардид, ба рушди ин бахши муҳим маблағгузории муайян равона мегардад. талошу заҳмати соҳибкорон низ дар самти ворид кардани чорвои хушзод ва сермаҳсул низ назаррас арзёбӣ мешавад. чорводорӣ қисми таркибии соҳаи кишоварзӣ буда аҳолиро бо гӯшту шир, равған ва саноатро бо ашёи хом таъмин менамояд. алҳол дар хоҷагии зотпарварии ин комбинат зиёда аз 859 сар чорво парвариш меёбад ки аз он 511 сар модагов ва 405 сар модагови ҷӯшо мебошад. дар соли 2018 бо дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи мо ба миқдори 200 сар гӯви зоти сименталро аз ҷумҳурии Олмон харидорӣ намудем ва хушбахтона имрӯз ин чорво аллакай ҳосил дода истодааст. инчунин дар соли ҷорӣ мо ният дорем ки боз саршумори чорворо аз ҳисоби хариди чорвои хушзод боз зиёдтар гардонем.
чорвои зотӣ имрӯз дар шароити хуб нигоҳубин карда мешавад ки ин барои истеҳсоли шир ва афзоиши маҳсулнокӣ мувофиқи мақсад аст. таъминоти хӯрока низ ба раванди истеҳсоли шир кӯмак мекунад. воридоти чорвои зотӣ ва мутобиқсозии он ба иқлим кори басо мушкилу заҳматталаб аст, вале ин амал имрӯз дар хоҷагиҳои чорводории мамлакат марҳила ба марҳила иҷро карда мешавад ки натиҷаи хубро ба бор овардааст. зеро маҳсулнокӣ ба ҳар сари модагов дар ин хоҷагӣ аз 23 то 25 литр ширро ташкил медиҳад. истеҳсоли шир бошад дар як шабонарӯз аз 9300 то ба 9500 литр баробар аст. аз ғуноҷино дидем ки ҳолаташон беҳтар аст, модаговои шириам аз онҳо камӣ надоранд. бинед қариб ки аксарияташон вазни зиндаашон 500-550 килограмм вазн доранд. агар вақте ки экстерьер конституцияшон ниё мекунед ба пуррагӣ имрӯз ба талаботи ҳамон соҳаи чорводорӣ ҷавобгӯ, боварӣ ҳаст ки аз ҳар яки ин модагов дар ҳолати мана ҳамин хел дуруст хӯронидан аз 20 боло шир гирифтан мумкин. иштиҳошон бад не, бени хӯрока тақсим кардан, баробари тақсим кардани хӯрок гов аллакай хӯрока тоза кард. ин маънои ҳамона дорад ки ба шароит мутобиқ шудааст вай. агар ба шароит мутобиқ бошад тарифи хӯрок ниё намекунад. ҳамон ҳолати худаш ки овора вай. барои ман боварӣ дорам ки хоҷагии саодат дар онда яке аз хоҷагиҳои пешқадими ҷумҳурӣ мешавад. дар ҳолати ҳамин хел нигоҳубин кардани чорво ино метавонанд оянда ширнокия баланд кунанд, маҳсулнокия зиёд кунанд ва комбинати шири саодати душанбея бо маҳсулоти ширӣ таъмин кунанд ва аҳолии шаҳри душанбея мағозаҳои шаҳри душанбея бо маҳсулоти худӣ таъмин кунанд. олимон иброз медоранд ки зоти симентал гӯшти буда барои истеҳсоли шир чандон маҳсулнок нест, вале таҷрибаи чорводорон собит кард ки ин нави зот зуд ба беморӣ гирифтор намешавад. аз ин ҷост ки парваришу нигоҳубини ин зотро барои истеҳсоли шир мувофиқ медонанд. агар ба мана ҳамин тариқ чорвоя ворид кунну, ба ҳамин тариқ шароит муҳайё кунну, ба ҳамин тариқ хӯрокаи таъмин кунанд, ман боварӣ дорам ки оянда соҳаи чорводория ҳамин роҳ китем пеш бурдан мумкин. ман бештар мегуфтам ки аз ресурсҳои дохили худам истифода баранд. ман бештар мегуфтам ки барои хушзод кардани чорво, махсусан чорвои аҳолия дар назар доштам, чунки 93% чорво имрӯз дасти аҳолӣ ба. мо як-ду хоҷагӣ мебинем, ин тамоми Тоҷикистонро дар назар намегирад ки мо хоҷагиҳои ҳама хоҷагиҳои зотпарвар дорем. чунин хоҷагиҳо дар Тоҷикистон мумкин ангушшуморанд, мумкин 10 тоянд, мумкин 12 тоянд. Неки имрӯз чорво асосан дасти аҳолӣ ба. 73% чорво дар дасти аҳолӣ. мо аз ин пас кӯшиш кардем дар кор ки чорвои аҳолӣ ҳам анами хел бошад. чорвои аҳолӣ тавонад ки аз говаш маҳсулот гирад, маҳсулотшо бозор бурда фурӯхта, анамо бозори дохилия таъмин кунад, бо худаша таъмин кунад, оилаша таъмин кунад. мақсади асосии зотпарварӣ ҳамин. сифаташ, намудаш, навъаш, шаклаш беҳтар шаваду маҳсулотнокӣ зиёд шавад. дуруст хӯронидан асоси рушди соҳаи чорводорӣ ва ҳифзу нигоҳдошт инчунин баландбардоштани маҳсулнокӣ ба ҳисоб меравад, бахусус барои зоти симентал ки ба хӯрока талаботи нисбатан зиёд дорад. омода ва омехта намудани навъҳои гуногун ва серғизои хӯрока ва дар як навбат пешниҳод намудани он ҳам ба чорво ва ҳам барои хоҷагидор манфиатовар аст. дар соҳаи чорводорӣ ду мафҳум аст. зоти беҳтар карда, шикмиш сер кардан. агар ҳар яъни мафҳум баробар равад, агар ман боварӣ дорам ки ширам мешавад, гӯштам мешавад, маҳсулотам мешавад. лекин чӣ мехӯронед? аз инам вобастагӣ дорад. бояд хӯрок якхела набошад. хӯроки чорво ҳеҷ гоҳ бояд як намуд надошта бошад. хӯрок бояд ҳар намуд ки омехта карда шавад. хусусан барои ман аними зоти сименталӣ ки ин каму беш тарафи гӯшти майл доранд, ино ба бештар хӯрокҳои консентратии ино талаб мекунад. мо силос дорем, мо синаж дорем, мо беда дорем, мо тарбеда дорем, коҳ дорем, лаблабу дорад хоҷагӣ. агар дар ҳолате ки ҳамино омехта карда як бор тиянага бо беҳтар мешавад. чунки гов тамоми ҳамон чизе ки мехоҳад аз даруни як намуди хӯрок мегирад. вақте ки алоҳида хошок метиҳем, алоҳида коҳ метиҳем, алоҳида бедае мебиёрем, алоҳида силоса тақсим мекунем, ин камтар ҳам барои хоҷагӣ душвортар. 4 хӯрока 4 маротиба тақсим кардан кор. хароҷот зиёд мешавад.
гирифтани насл аз чорвои зотӣ тибқи меъёрҳои стандарти байналмилалӣ сурат мегирад. ҳолати воқеӣ нишон медиҳад, ки дар ин ҷо технологияи нави парвариш ва нигоҳдории насл истифода мегардад, ки барои нигоҳубини он муҳим аст. агар парвариши насл хуб ба роҳ монда шавад, барои гирифтани моддагови хушдоту сермаҳсул имконияти бештар фароҳам мегардад. азбаски қисми зиёди чорво имрӯз дар бахши аҳолӣ қарор дорад, истифодаи насли зотӣ ба беҳтар шудани чорво дар деҳоти кишвар низ мусоидат мекунад. манами хел хоначаҳои махсус ҳаст. гӯсолаи бисёри хушбахтона ҳозир хоҷагое ки ҳозир технологияи нав ки кор мекунанд, ҳозир ана ҳамин хели ин профилактория номаш. профилактория ҷое ки гӯсола ҳам аз гармои ҳам аз сармо муҳофизат меёбад. махсус сохтаги иноя таги пош ба ё апилка ё коҳмайда мепартон барои таги пош тар набудан. ҳар рӯз 2 маротиба то 10 рӯзагиша бояд ки гӯсолаи навзод ба фаллаи модараша хуронанд. фаллаи модар чин? фаллаи модар ин як хусусияте дорад ки организма аз ворид шудани микробу бактерия нигоҳ медорад. ман боварӣ дорам ки дар ҳолати чунин нигоҳ доштан ва чунин парвариш кардани гӯсола аз ҳамин гӯсолаҳо оянда моддаговои хуб мешавад. шир барои истеҳсоли маҳсулоти гуногун аз ҷумла сметана, қаймоқ, творог, ҷурғот, чака ва панир ашёи хоми асосӣ мебошад. пас аз истеҳсоли шир масъалаи муҳиме ки барои омодасозии маводи ғизоӣ аз он зарур мегардад, коркарди ин нави ашёи хоми ватанӣ мебошад. дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати шири душанбе бо назардошти талаботи аҳолӣ ва раванди иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коркарди шир дар асоси талаботи стандартҳои байналмилалӣ ва бо истифода аз технологияи муосир роҳандозӣ гардидааст. безарар гардонидани ашёи хом пеш аз коркард дар озмоишгоҳ анҷом дода мешавад. мо ашёи хомро аз рӯи маълумотнома дар бораи аз касалиҳои сироятӣ чорво эмин будани чорвои хоҷагӣ мо дастрас менамоем. ба замин мо дар корхона дастгоҳҳои ҳозиразамони аврупоӣ дорем ки дар он дастгоҳҳо мо касалиҳои сироятигоҳро муайян мекунем, ташхис мекунем. узвияти Тоҷикистон дар созмони умумии ҷаҳонии савдо талаб менамояд ки дар дохили кишвар ашёи хоми ватанӣ мувофиқ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ мавриди коркард қарор дода шавад. талаботҳои қонун дар бораи бехатарии маҳсулот ва дигар санаду меъёрҳои соҳавӣ имкон медиҳад ки ашёи хоми ватанӣ тибқи стандартҳои байналмилалӣ коркард, бастабандӣ ва ба аҳолӣ пешниҳод гардад. шир худ як маҳсулоти нозуктарин аст ки барои сар задани ҳама гуна бемориҳои сироятӣ яъне ки асосу сабаб шуда метавонад. барои ҳамин ин комбинат зери назорати доимӣ қарор дорад. ҳар моҳа дар худи комбинат аз тарафи намояндагони соҳаи санитарӣ эпидемиологӣ намунаи маҳсулотҳое ки истеҳсол мешаванд барои намуна гирифта ба озмоишгоҳи маркази шаҳрӣ равона карда мешаванд ки баъдан аз он ҷо хулосаи манфӣ ё ки мусбӣ дар вақти гузарондани таҳлилҳо пешниҳод карда мешавад. ҳаминро ногуфта намонад ки дар худи дохили комбинатам 2 озмоишгоҳ ки барои назорати ҳамарӯзаи қабули маҳсулоти хом ва маҳсулоти тайёр 2 озмоишгоҳ фаъолият менамояд ки озмоишгоҳам зери назорат қарор доранд. озмоишгоҳҳо бо таҷҳизотҳои корӣ барои гузарондани ташхисҳо бо асбобу анҷомҳои корӣ ва мутахассисони соҳавӣ таъмин мебошад. дар шароити имрӯза дар баъзе аз ҳолатҳо барои ба даст овардани фоида саломатии инсон сарфи назар карда шуда ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, шири хушк ё маҳсулоти ғайритабиӣ мавриди коркард қарор мегирад ки чунин ҳолат ба ҷуз зиён ба саломатии аҳолӣ фоидае намеорад. аммо дар заминаи татбиқи яке аз ҳадафҳои муҳими ҳукумати мамлакат стратегияи таъмини амнияти ӯзуқаворӣ дар ҷумҳурии корхонаҳое низ рӯи кор омаданд ки дар онҳо технологияи муосир насб шуда ашёи хоми табииро коркард мекунад. як дастовари калони мо дар соҳаи истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар он аст ки мо фақат маҳсулоти табиӣ истеҳсол мекунем. яъне ки мо дар вақти истеҳсол фақат аз ашёи хом яъни шир ва инчунин аз моинӣ истифода мебарем. дар бозори ҷумҳурии мо маҳсулоти шириро пешкаш менамоянд ки ин маҳсулотҳо аз шир истеҳсол нашуданд, яъне ки ин маҳсулотҳо аз равғани палма, аз стабилизаторҳо, аз эмулгаторҳо истеҳсол карда шудагӣ ҳастанд ки
дар ҷои фоида метавонанд бар ҷисми инсон зарар биёранд. маҳсулоти ширӣ аз нигоҳи доктори илмҳои тиб ҷаҳон азонзод яке аз маводи ниҳоят муҳими ҳаётӣ ба ҳисоб меравад, зеро шир зудҳалшаванда буда ҳамаи маводи таркибиён ба бунияи инсон фоидаи басо муҳим дорад. хусусиятҳои асосии шифоӣ ва ғизоии шир бо таркиби кимиёии он вобастагии амиқ доранд. муайян карда шудааст ки дар таркиби шир то 3% сафеда, яъне аз 3 навъи сафеда, казеин, лактоалбумин ва лактоглобулин ҳосил шудааст ки миқдори умумии онҳо 3%-ро ташкил мекунад. ва ғайр аз ин дар таркиби шир маводҳои фаъоли ҳаётӣ аз ҷумла витаминҳо, витамини B1, витамини B2, витамини А ё провитамини А мегӯянд, витамини ПП, витамини Е, витамини Д ва унсурҳои калий, калсий, магний, фосфор ва ғайра мавҷуданд. бояд тазаккур дод ки ҳангоми истеъмоли 100 грамм шир вобаста ба равонокияш аз 58 то 65 килокалория нерӯ дар бунияи инсон яъне ҳосил мекунад. шир манбаи асосии калсий аст ва калсий барои мустаҳкам кардани устухонҳои инсон, барои афзоишёбии скелети инсон, барои тифл фоидаи калон дорад. дар асоси барномаи давлатии воридоти васкунии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 истеҳсоли зарфҳои пластикии якмасрафа низ ба роҳ монда шудааст. зарфҳое ки маҳсулот дар он бастабандӣ мешавад дар дохили ҷумҳурӣ истеҳсол мегарданд. дар соли 2014 бо ташрифи пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олии эмомалӣ раҳмон мо цехи коркардӣ ва истеҳсоли зарфҳои пластикии якмасрафаро ба кор даровардем ва дар ҳоли ҳозир мо зарфҳое ки маҳсулоти шириро дар он бастабандӣ мекунем дар худи корхона истеҳсол мекунем ва албатта рангубор, фольга, сарпӯш ҳамаашро дар худи корхона истеҳсол мекунем. бо назардошти раванди иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати мамлакат дар самти таъмини аҳолӣ бо ғизои солим, имрӯз дар ҷамъияти саҳомӣ пӯшидаи комбинати шири душанбе барои кӯдакон низ маҳсулоти ширӣ истеҳсол мегардад ки истеъмолашон ба нафъи насли оянда хоҳад буд. шири гов бар афзоишёбӣ ва дарозумрии инсон нақши муҳим иҷро мекунад. кӯшиш ба харҷ бурда шавад ки дар як рӯз ҳар як аҳолӣ то 100 грамм шир ақаллан истеъмол кунад. албатта ин талаботи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ аст. новобаста ба он ки имрӯз дар корхонаҳои ватанӣ маҳсулоти аз нигоҳи экологӣ тоза ба қадри имкон истеҳсол мегардад, воридоти чунин молҳо аз хориҷи мамлакат низ ҷой дорад. вале мутахассисони хадамоти давлатии санитарӣ эпидемиологӣ иброз медоранд ки вақте маҳсулоти ширӣ дар шароити берун аз яхдон муддати зиёд нигоҳ дошта мешавад, чунин маҳсулот ба истифода аз ашёи хоми ғайритабиӣ истеҳсол шуда, истеъмоли он ба организми инсон фоидае намеорад. муҳлати истеъмолии маҳсулотҳои воридотӣ зиёдтар аст. маҳсулотҳое ки дар ҷумҳурии тоҷикистон истеҳсол мешаванд асосан дар комбинати шири душанбе муҳлати он кӯтоҳ аст. фарқият байни ин ду маҳсулот барои ҳамин ки бояд дарҷ намуд ки маҳсулоте ки муҳлати истеъмоли вай кӯтоҳ аст аз як шабонарӯз то 72 соат то як ҳафта ин аз маҳсулоти табиӣ истеҳсол карда мешавад. яъне маҳсулотҳое ки нави табиӣ мебошанд. маҳсулоте ки муҳлати истеъмолиаш дароз аст ин маҳсулоти табиӣ нест. ин маҳсулотҳои синтетикӣ мебошад. маҳсулотҳое ки дар таркиби онҳо нишонаҳои маҳсулоти табиӣ вуҷуд надорад. маҳсулоти дар шароити хона истеҳсолшаванда низ имрӯз дар бозори истеъмолӣ вуҷуд дорад ки онҳо низ сифатнок набуда ба саломатӣ ба ҷуз зиён фоидае надоранд. зеро безараргардонии шир танҳо дар корхонаҳои коркард ки бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз мебошанд анҷом дода мешавад. дар шароити хона ё коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ безараргардонии шир аз имкон берун арзёбӣ мегардад. дар бозорҳои ҷумҳурӣ бисёр маҳсулоти худсохти хонагӣ
дар фурӯш бароварда шудааст ки ин маҳсулотҳо албатта безарар гардонда нашуданд ва чӣ касале ки чорвои хоҷагӣ дорад ба монанди буғумдард ба монанди сил ва дигар касалиҳое ки мумкин ки як умра ҳастанд безарар гардонда нашудааст, чунки пастеризатсия ин мафҳуме ҳаст ки яъне безарар гардондан аз тамоми касалиҳое ки чорво дорои он ҳаст ва албатта пастеризатсияро фақат дар шароити корхона кардан мумкин, чунки ин як дастгоҳи бақовате ҳаст, як дастгоҳи ҳозиразамоне ҳаст ки дар шароити хона ё дар шароити ӯ корхонаҳои майда чӯида дар подвалҳо ҷо гирифтан албатта ин корро кардан номумкин ҳаст ва пастеризатсия бо такрор мекунам ки фақат дар шароити корхонаи калон кардан мумкин аст, яъне безарар гардондани шир аз касалиҳои сироятии чорво. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳад баъзе аз маҳсулоти ширӣ бо арзиши хеле паст ба харидор пешниҳод мегардад. истеҳсолкунандагони асил бо назардошти таҷрибаи худ чунин навъи молҳоро ғайритабиӣ маънӣ дод мекунанд, зеро онҳо медонанд ки то ҳадди ниҳоӣ коркард намудани ашёи хом то кадом андоза заҳматталабу серхароҷот аст. айни ҳол дар корхонаи мо ба миқдори 83 намуди маҳсулоти ширӣ истеҳсол мекунем. ин маҳсулот дар дастгоҳҳои ҳозиразамони ки аз аврупо харидорӣ намудем ва дар корхона ҷозондем истеҳсол карда мешавад. дар корхона мутахассисҳое ҳастанд ки солҳои зиёд дар корхона кор ва фаъолият карданд, инчунин дар бари вайҳо ҷавонҳо ҳам низ тарбия ёфта истоданд. маҳсулоти табиии ватанӣ ки аз ашёи хомӣ безараргардонида шуда истеҳсол шудааст ба саломатӣ манфиат дошта ғизонокияш хеле баланд аст, аммо маҳсулоти ширие ки бо истифода аз равғани палма истеҳсол карда мешавад сифатноку бехатар нест. дар соҳаи истеҳсоли қанноди гӯшти ширӣ равғани палмаро истифода мебаранд. ин равғани палма худаш равғани растанӣ ҳаст. ин ҳам ба гурӯҳҳо ҷидо мешавад. дар технологияи коркарди қаннодӣ ҳамон маслаи палмае ки дараҷаи олӣ ҳаст як қисм иҷозат ҳаст, аммо дар бисёр мавридҳо шояд ки барои баъзе соҳибкорон ин як шояд нархи гарон дошта бошад, сифати алош сифати пастро ворид мекунанд ва дар бисёр маҳсулотҳои ширӣ қаннодӣ яъне коркард мекунанд, истифода мебаранд. худи агар нисбати равғани ҳамин палма гап занем, ин ҳамон сифатнокии пасте ки ворид мекунанд, яъне ки дар истеҳсолот истифода мебаранд, ин барои саломатии инсон ягон ғайр аз зарар ягон фоидае надорад. чунки худи ҳамон равғани палма ҳарорати обшавияш нисбати ҳарорати организми инсон вай баланд аст. организми инсон қуввати дармоне надорад ки агар ҳарорати 36 дараҷа бошад ҳарорати мо, ҳамон равғани палмае ки сифаташ паст аст ё ки коркарди хуби технологӣ нагузаштааст, организми инсон қуввати ҳал кардани вай надорад. чӣ хеле ки шахс истеъмол мекунад, ба ҳамон тариқ вай баромада аз вуҷудаш меравад. ғайр аз зиёнаш фоидаи ба организми инсон надорад. бояд мо соҳибкорони ватанӣ кӯшиш ба он диҳем ки аз чунин намуди маҳсулотҳо илова кардан дар маҳсулотҳои қаннодӣ бошад, ширӣ бошад, гӯштӣ бошад, худдорӣ намоем. сифат ва бехатарии маҳсулоте ки аз шир истеҳсол карда мешавад ба фаъолияти соҳибкорону истеҳсолкунандагон марбут аст. ҳукумати мамлакат барои рушди соҳибкории истеҳсолӣ имкониятҳои зиёдеро фароҳам овардааст. аз байн бурдани санҷишҳои беасосу такрорӣ ва эълони мораторий далели он аст ки ҳукумати мамлакат ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти бехатари ғизоӣ ва дигар номгӯи молҳои ватанӣ тадбирҳои муҳим амалӣ месозад ва соҳибкорон низ ӯҳдадоранд ки дар навбати худ маҳсулоте истеҳсол намоянд ки сифатнок ва бехатар бошад. махсусан молҳои хӯрокворӣ ва маҳсулоти ширӣ бояд дар сатҳи баланд ва тибқи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол гардад. дилхоҳ маҳсулоти ширие ки бошад ки аз маҳсулотҳои сунъӣ тайёр карда шудааст ки муҳлати истеъмоли вай дароз аст, дар муқоиса агар мо бинем ба фоидаи он ба организми инсон кам дар кам аст. вақте ки шахс истеъмол мекунад, вай ҳис мекунад ки хӯрок хурд аст, яъне ки ҳамон сери худро ҳис мекунад, аммо аз чунин маҳсулотҳо ба организм фоидаи каме мерасонад ва ба як қисм
عضو انسان اگر فایده رسانند بر یک قسم در مهلت بسیار استعمال کردن یا که دور و دراز استعمال کردن به یک نقصان دیگر بیماری آورده میرساند. اما محصولات طبیعی یعنی که محصولات طبیعی وقتی که در ترکیب این ویتامین ها، مینرال ها، اسکاربینک ها، دیگر الیمنت هایی که برای انسان، برای ارگانیسم انسان ضرور است، وقتی استعمال میکند هر یک عضو انسان همان چیزهای لازمی را به خود میگیرد. حتما در اینجا آدم هم انکشاف می‌یابد، هم سلامتیش خوبتر میشود. تنها در این حالت بازار داخلی با مال‌های با صفت وطنی تامین گردیده واردات به طور طبیعی کاهش می‌یابد. سلامتی انسان بایگری دولت است. از این رو صفت و بخطری در سمت کارکرد شیر و محصولات شیری امری ضروری است. کارخانه‌های کارکرد شیر اگرچه انگشت‌شمارند ولی با قدر امکان طلبات داخلی را با محصولات شیری خانه می‌سازند. برای راه ماندن استفاده پررای کارکرد اشیاء خام در این سمت تامینات را با محصولات شیری در داخل جمهوری به مراتب بهتر نموده اقتدار صادراتی کشور را باز هم زیاد می‌نماید.